салом мухлисони ҳамешагии барселона ва канали барса тж. имшаб тасмим аст ки бошгоҳи барселона дар сафар муқобили атлетик билбао бозии навбатиашро баргузор кунад. аллакай сармураббии даста хави дар пресс-конференсияи пеш аз бозӣ иштирок карда ба саволҳои рӯзноманигорон ҷавоб дод. вале мо пеш аз он якдум мавзӯи муҳимеро оиди даста сараввал қайд мекунем ва баъдан меравем сари бозии дар пеш истода. ҳатман наворо то охир тамошо кунед, лайк ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. агар аллакай карда бошед, пас оғоз мекунем. бояд қайд кард ки бозии имрӯзаи барса дар доираи чемпионати испания доир мешавад. тафовут аз реал мадрид зиёд шудааст ва хавиву шогирдонаш бояд бо зӯри дандон онро нигоҳ доранд. ба фикри шумо бозии навбатӣ муқобили атлетик билбао чӣ хел ҷараён мегирад? тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. прокуратураи испания болои дастаи барселона ҷурм барои пардохт кардани 7 миллиону 300 000 евро баробари департаменти доварони маҳаллӣ Энрике Негреро эълон кардааст. ин дигар гапу чапи холӣ не, балки факте аст ки ба даста зарбаи сахте мезанад. ҳама ин ҳикояҳо акнун ҷиддитар шудаанд ки барои барса аз ҳама ҷазоҳои сангинро меоранд. масалан, уефа аллакай дар фикри маҳрум сохтани даста аз лигаи чемпионҳо аст. дар ин бора аллакай рӯзномаи ЕС хабар дод. ба гуфтаи онҳо дастаи бо ин гуна ҷурмкорӣ ба спонсорҳои мусобиқот зарар мерасонанд. ҳамчунин дастаро метавонанд ба дивизиони поёнии испания хориҷ кунанд. дар умум хабари бадтарин барои мову шумо. агар барои касе моҷарои пурра ҷолиб бошад, метавонед дар сомонаҳо ҷустуҷӯ кунед. расонаҳои испания ҳам аз схемаҳоро фош карданд. он ҷо ростӣ чунон ному маълумотҳо бисёр аст ки фаҳмиданашам душвор аст. бояд ҳар яктояшон алоҳида санҷида шаванд. мо ҳоло умқи масъаларо ҷустуҷӯ намекунем. акнун кӯтоҳ гуфта мегузарем ки гапи асосӣ ҳамин ки барса доваронро гӯё ки харидааст. ба ҷиддӣ будани ҳолат нигоҳ накарда, бояд аввал ин гуноҳҳо исбот шаванд ки пулҳои даста барои худи доварон сарф шудааст. ҳамчунин бояд ҳолате аз харид исботи худро ёбад. яъне бозие бояд ҳамчун факт оварда шавад ки доварон харида шудаанд. то имрӯз худи даста рад намекунад ки пуле пардохт накардаанд. онҳо мегӯянд ки ин маблағ барои маслиҳат гирифтан оиди рафтори бозингарон бо довароне ки дар бозиянд ирсол шудааст. гап сари рафтору гуфтори бозингарон бо доварон меравад. танҳо дар ҳолати исбот шудани гуноҳ баъд метавонем оиди ҷазояш ҳарф занем. уефа дар баробари аз даст додани бозингарони асосияш метавонад зарари ҷиддӣ бинад. ба ҳамин хотир ҳоло чизе гуфтан амри маҳол аст. ҷавоби асосиро мунтазир мемонему мебинем ки чӣ мешавад. хави низ ин масъаларо дар нишасти матбуотӣ фаҳмонид. фикр намекунам ки ин масъала ба бозии мо монеа эҷод кунад. мо бояд дар фикри атлетик бошем ки чӣ кор карда метавонад. дар масъалаи Негреро президенти даста ҷавоб мегӯяд. мо дар утоқи либосивазкунӣ оиди футбол ҳарф мезанем ва ман бояд ана ҳамин чизро фикр кунам. акнун аз дигар масъалаи бошгоҳ мегӯям. рӯзноманигор Баланги навиштааст ки Лапорта бо падари Месси аллакай вохӯрӣ гузаронидааст. ба навиштаи Баланги, президенти Барселона бо падари Месси чанде пеш вохӯрӣ гузаронид. масъалаи асосӣ ин эҳтиром ба футболбоз дар оянда буд. айни ҳол Месси аз Барса ягон пешниҳоде нагирифтааст. касе бозгашти ӯро мунтазир нест. ла лига дар ҳар сурат муқобили вайрон кардани ҳолати иқтисодӣ мешавад. онҳо иҷозат намедиҳанд ки бошгоҳ барои овардани Месси қисми дигарашро ба фурӯш гузорад, гуфтааст Баланги. ана ҳамин буд хабарҳои имрӯза оиди даста. барои мо низ ин гузариш то рафт мукаммал шуда истодааст. хайр, мунтазири навгониҳо мемонем гуфти гапо. акнун биёед бинем ки хави дар бобати бозӣ дар пешистода чиҳо гуфт. натиҷаҳои охири атлетик ба онҳо мувофиқ нест. даста дар асл бозии зебо нишон медиҳад. атлетик дастаи хуб аст, бахусус дар хонаи худашон. ҳолати физикии онҳо беҳтар аз дигарон аст. ин бозӣ яке аз бозиҳои мушкиле аст ки барои мо боқӣ мондааст. ба қавле ин финал аст. Левандовски дар ҳолати хуб қарор дорад. аз рӯзи панҷшанбе ӯ ба тамринҳои даставӣ ҳамроҳ шуд. ӯ ҳамеша ташнаи бозӣ аст. роберт менталитети дастаро иваз кард. хуб шуд ки ӯ баргашт. барои мо ӯ бозингари калидӣ ба ҳисоб меравад. фатиро низ набояд фаромӯш кард. мо ба ӯ ҳамеша мегӯем ки дар роҳи дуруст қарор дорад. бояд боварӣ ба ӯ бештар гардад. дар даста ӯ муваффақ аст, вале дар ҳолатҳои инфиродӣ ба фати гол ва натиҷаҳои бештар намерасанд. ман ба бозии dastavии ӯ баҳои баланд медиҳам.
имрӯз хави каме ҳам бошад вазъи хубтар дорад ва ҳайат бо ҳамлагари асосияш ба бозӣ мебарояд. чихеле ки хави қайд кард, бозии имрӯза монанди финал барои даста аст ва барса набояд имтиёзе аз даст диҳад. ба Барселона муваффақият ва ба шумо мухлисон тансиҳатӣ орзумандем. То наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.